Азиз, телефони нав омадааст. Телефони Honor 8B. Чиқак десен, охи свети сабз хушрӯи бад методад. Ман худам дар рӯи коробкаш мондагаам. Боз мекунем ки мебинем кадом светош ҳастанд. Ин се свет хади буромадагӣ бардори азиз. 8/28 тага, 8/26 тага ва метавонед ки бемаҳол заказ карданги видеоро то охир тамошо кунед. Нархҳои телефонҳо қади шумо шиносед ҳатман. Ва мекушем телефонҳо ҳозир мебинем ки чӣ мебурад дар комплекташ. Хоб, телефонча коробкаша мекушем, аешам мекушем. Ҳардуш 8/28 тагаш. И телефон 8/56 тагаш ам дорад. 8/28 тагаш нархаш 19990 рубл. 8/56 тагаш 20990 рубл. 1000 рубл фарқ мекунад. Ва ҳозир мебинем чӣ фарқ дорад. Хоб, ина достои азиз, цвет цвети сабзаш ва ин бошад цвети силвериш. Силвериш, ана хеле вид доштааст. Экранаш AMOLED 108 мегапиксел, фронтальни камераи телефон. Фронтальни камераш 50 мегапиксел бардор азиз ва инҷа ранги iPhone 15 Pro, 14 Pro бошад. Чӣ дорад? Чӣ меганаш? Ну Diamond меган, чӣ меганаш? Басинча мегуфтанаш, чӣ мегуфтанаш? Хеле чиз дорад ва ин цвети необычный даст. Цвети зелёный, кафош кожный ва цвети сабзаш, цвети хушруш будаст. 8/56 тагаш ҳастаира, 8/28 тагаш ҳастай ва отпечатки палец дар кнопкаи паст баландкунак дорад. Пилёнкаш дар рӯи телефон қурш задага, ҷои заронокиш Type-C. Калонкаш як қисмати поён фақат будааст, микрофон як қисмати поён ва як қисмати боло дорад. Дар инҷа калонка дорад бардори азиз. Ва 8/28 тагаш бардори азиз нархаш 20000 рубл, 8/56 тагаш бошад нархаш дар магазин мо 21000 рубл. Ҳозир бошад гирон мекунем, мебинем не чӣ гирон мекунем. Боқад я бор нишонтон метиҳам. Хоб, телефона полни активатсия мекунам. Так, свети так куҷоши Россия, русский. Дальше мерем, бардори азиз Россия. Ва телефона полни амахи настрой карданаш я бор нишонтон метиҳам. И я принимаю, нет, стой, сим-карта нест, пропустить. Так, экраншам чётко будаст, лекин яркостиш. Экраншам яркостиш нормальный. Так, полни телефона гирон кардем. Нёкне. Ҳама зур, Honor азуриша меяки ки яркост чиз рамкара тонкигиша десен. Рамкара тонкигиша нёкне я бор шумо просто ина телефона я бор нига настройка мекунем ҳозир. Рамкара тонкигиш реально рамкара тонки кардааст, слишком тонки бадай. Ва ҳозир қариб ки активатсияш будшид. Окей, готов. Хоб. Ина активатсияш будшид бардори азиз. Ина мехел. Фон салзон мегай. Камерашан я бор дига нишонтон метиҳем, шумо дар камераш чӣ камера мегирад. Камераи основноиш қафош 108 мегапикселай ва камераи ёрирасон дорад. Камераи ёрирасонаш бо ҳастай 8 мегапиксел ва 2 мегапиксел. Ва фронтальни камераш дорад. Фронтальни камераш 50 мегапиксел. Именно ба фикри май телефона бораи блогерро бурад. Бениҳоят камераи фронталиш хушрӯи бад камера мегирифтааст. Ва камераш нигоҳ кунед. Ҳам шири дорад, ҳам обичный 1x дорад, 08 дорад. Яъне ки 08 десен шири бениҳоят зури бад барои видео гирифтан. Даже фото дам хеле функция дорад. 1x дестага инҷа шири кардимаш. Лекин камераш хушрӯ. Ин камераш я бор аҳамият метиҳем. Бесимай хе камера кунам. Ман ҳатта сурат бигирам. И камерашам нигоҳ кунед бардори сурат гирифтем ҳозир ба фронтальни камераш. Я бор камераша ба ҳом метиҳем. Окей. Хоб, ина камераша аҳамият метиҳем бардори азиз. Ина. И фронтальни камера хати гирифтагиамаш. Нигоҳ кунем камера, нигоҳ кунем детализасияш чётка ба детал омадагӣ фронтальни камераш. Ва конечно ҳозир камераи ақибшам я бор я тест карда мебинем. Камераи ақибшаш. Ина бардори азиз, камераи ақибаш нигоҳ кунед. Камераи ақибаш ина тап 1x қади сурат гирифтам. Камерашам я бор дига аҳамият метиҳем. Ин камерашам чётка ба 108 мегапиксел дар нархи худаш телефон бениҳоят арзандай. Honor X8 агар ки касе гӯяд ки абзори пураша дар канал бурор, худохоҳад бо одени абзори пура карда мебурорим шумода. Камерош чӣ кор мекунад, калонкаш ҳама тарафа худохоҳад абзор мекунем. Ва ҳозир ин телефон во экранша нигоҳ кунед. Экранаш ранги iPhone 15 Pro хеле гуфтига бо местад фонша десен фоновой дорад. Ва отпечатки палец чӣ гуфтам дар кнопкаша. Вақте ки мисол ягон функсия қади кор карда бошен, ягон музика монед. Ҳозир агар ки ягон музика монед дар телефон ин инҷа мебурад, дар инҷа ҷо местад.
фаҳмидасен? Ягон музикаи телефона мемонем, ягон таймер мемонем, примерно ина будильник мемонемаш. Просто я шумо ҳам мебутен. Вақте ки будильник мемонем, ёки таймер мемонемаш. Так, секунда мен штат карда рафтасай. Инҷа нишон бояд бутият. Бениҳоят зур. Так, ҳозир так. Десен, инҷа дар ранги iPhone Dynamic Islandш кор мекунад. Вообще супер ба ниёхтен. Вақте ки мебуроиша, инҷа мебурад Dynamic Islandш кор мекунад. Дар ранги iPhone 15 Pro, 14 Pro Dynamic Islandш болагай, таймер мондаги, музика мондаги, такси заказ мекунад, инҷа мебурад нишон метиҳад ранги iPhone-о. Яке рамкаш реально тонка. Я бор телефон тате брат. Телефони ини iPhone 13 Pro бардори азиз. iPhone 13 Pro ра ҳозир я бор ниёҳ кунед. Рамкара тонкиги и рамкаи ира ҳамиябитену, рамкаи ира ҳамиябитену, рамкаи ира ҳамиябитен. Десен, рамкаи ҳар душ як хеле қариб ки ғавсиш. Мисол, ина рамкаи ира бин, рамкаи ира бин. Я бо 14 те брат, 14 тате я бор. Гап заисти? Гап заиста да телефон заим дада. Рамкаи 13 Pro даже нисбат ба рамкаи ира ғавсарай. Рамкаи X8B бениҳоят тонка. Лекин свети сабзш, свети хушруш будааст, реально хитон хаб бинем ку. Кадмон свет хушруа? Бля, светиш хушру, лекин квадратик бо чотка аст, сабука ки нағз. Экранш бошад AMOLED дордари азиз. Метавонед ки бемалол заказ карден ини рамкаи iPhone 14 Pro. Рамкаша ғалтиша десен. Рамкаи тонкиша би. Ин хел телефончаи, айруи дизайнаш чотка, батарейкаш, лекин 4800 мач. Батарейкаш бисёр не 4800, я спичкай, сета, я камерачка, гуфтин я 108 мегапиксел, ди камера, дигар бошад я 5, я 8, я 2 мегапиксел. метавонед ки бемалол заказ кунед. нархоша я бор дига мегӯтон 8/28 и телефон 20000 рубл, 8/56 бошад 21000 рубл. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон дорем. Бемалол заказ карданатон мумкин аст.